дар доми соли 2013 нақлномаҳои кору хидматрасонӣ ҳатто мавриди баррасӣ ва тасдиқ муқаррар карда шуд. Дар шароити имрӯза боло ба яъне ки афзоиш додани тарифҳо қобили қабул ҳаст ё ки не, ман як чизро қайд кардани ҳастам ки бояд тарифҳо тамоми хароҷотҳое ки ширкатҳое ки энергетикӣ мекунанд бояд фаро гирад ва инчунин бояд барои рушди минбаъдаи онҳо инчунин имконият бошад. дар ҳолате ки агар чунин ҳолат бошад ки тарифҳо тамоми хароҷотҳое ки аз ҷониби ширкатҳои энергетикӣ мекунанд пӯшонида нашавад, фикр мекунам ки зарурияти бознигариам низ ба вуҷуд меояд. Лекин аз дигар тараф мо бояд вазъи зиндагонии аҳолиро низ ба назар гирем. Ягона аввали ман карда шудааст. Ин қонун имрӯз истифода бурдани ин калимаҳо ман аст. ҳангоми паҳн рекламаи беруна ба воситаи устувори реклама дар шаҳр ҷумҳурӣ паҳн шудааст. аз тарафи ширкати оператори ТСЛ истифода бурдааст ин калимаҳое ки қонун ман карда шудааст. мо ина баррасӣ кардем. дар натиҷаи баррасии ин маводҳо нисбати субъекти хоҷагидор ҳамчун рекламадиҳанда ҷазои маъмурӣ ва дар баробари ширкатҳое ки паҳнкунанда реклама буданд низ нисбати ба ё чораи маъмурӣ қабул карда шуд. имрӯз аз тарафи ширкатҳои ҳам паҳнкунанда ва рекламадиҳанда ҷаримаҳо ба бюҷет ворид карда шуд.